ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон TJK. Марҳамат дӯстони азиз, имрӯза навор фақат квартираҳои фурӯшӣ арзонак ва қимат ҳам ҳастанд аз шаҳри Душанбе бо нархҳои дастрас. хоб дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ёки квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp ман 911 32 44 дар ҳамин WhatsApp суратҳои қатъи маълумотҳои пурра ашроф кунед. дар 4-5 канал реклама карда хонаҳои шумо дар кӯтоҳтарин муддат иншоалло ки фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, 10 квартираи фурӯшӣ фақат аз Душанбе ҳастад бо нархҳои дастрас. навора ногузарона тамошо кунед, дар канали мо подписатсия кунед, чунки шумо ҳамарӯза аз нарху навои мошин, хона, замин иншоалло ки бохабар мешавед. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TJ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед, аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. зинда бошед, аллоҳи меҳрубон нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, нафароне ки ба ширкати бародармон хурӯшед, яъне ки бор равон кардагӣ буд, ина марҳамат камасшон ба Тоҷикистон расидак. биёед ака боротона қабул кунед. бо хости Аллоҳ, нафароне ки дӯстони азиз бор доштагӣ бошед, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунем бо дили пур. нархи 1 кило бор бошад, яъне ки бо нархи арзон рой мекунед. дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои WhatsApp монагиай ҳатман аз номи ютуби каналҳои мо Арзон TJK ва Насим TJ салом расонед. нигоҳ кунед дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, Кӯлоб, Бохта, Турсундода, хулос ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рой мекунам бо дили пур. дар рақамҳои WhatsAppшон ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, лаби роҳи Калон гуфтагай. хона дар сентри Ленинский район мебошад. бозори Зафар аз замини хона 200 ё ин ки 300 метр дур астай. духонага сорошнафурӯшӣ 68 квадрат метр мебошад. дӯстон гуфта, агар соҳиби хона доми 10 ошёна мебошад ва хонаи имрӯзаамон қарор дорад дар 5-ум ошёна. марҳамат бо диққат тамошо кунед. хонаҳо дутаи тиреза дошта будастанд, яъне ки калон ҳастанд хонаҳо. дар 5-ум ошёна доми 10 ошёна. хоб гуфтагай дӯстони азиз ки лифтчам кор мекунад, обасояд мушкилӣ нест. хона айни ҳол коробка мебошад, иҷозати ремонт кардана ҳастай. медорои зиндагӣ медори мақсад ремонт мекунӣ ва зиндагӣ мекунӣ. дар наздикаш ҳамаи чиз дорад. масҷид, больница, бозор, литсеи касбӣ, парк, мактаб, ҳамаи чиз хулоса дорад гуфтагай. нархи хонара 360 000 сомониш мегӯяд ки боз арзон мешавад. дӯстони азиз, ҳатман аз номи ютуби мо Арзон TJ салом расонед, боз гуфтагай арзонаш мекунем. нафароне ки аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ, аз Ленинский район квартира хар бошед, дӯстони азиз, масоҳати хонааш бениҳоят калон 68 квадрат метр. нарша гуфтаем 360 бо савдо мешавад. рақамҳои WhatsApp-аш 008 99 90 56. ба ҳамин рақам муроҷиат кунед дӯстони азиз, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи Сирошна қарор дорад дар Душанбе, ноҳияи Сино. хоб хонаи фурӯшӣ 42 квадрат метр мебошад бо ремонти замонавӣ, духонага, доми 3 ошёна. хона дар 1-ум ошёна мебошад. оби суяди постоянӣ ҳастаи дар гипразем, пушти заправкаи тоҷирон, документҳо ва техпаспорт ҳамаш 100% обусуяд мушкилӣ нест. хоб гуфтагай сирада оформит карда метиҳем дар 1-ум ошёна. нархи хонара 410 таш мегӯям, боз камтараки дигар савдо мешавад. дар рақамҳои 48 00 881 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, инак дигари эълони мо квартираи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. Хонага 59 квадратни метр мебошад. Хона қарор дорад дар 13 ошёна. хоб марҳамат дӯстон, ноҳияи Сино гуфтем дар тарафҳои зарни сода мебошад. дом яъне ки лифташ кор мекардам даст. нарша 455 000 сомон мега. дар масъалаи оби свет мушкилӣ нест. Документош ҳамаш 100% ҳастанд. марҳамат дар рақамҳои 887 73 22 ва 11 ба ҳамин рақам ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо боз хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино. Сехонага дорои 74 квадратни метр мебошад ки хоб квартира қарор дорад дар 12 ошёна. дар ноҳияи Сино дар Ипразим марҳамат бозори Тоҷиронда қарор дорад. нархи хонара 658 000 сомон мега. нафароне ки аз ноҳияи Сино квартира хабар бошед, ремонтҳои замонавӣ се хонага ҳастаи дӯстон 74 квадратни метр мебошад. дар масъалаи ҳуҷҷатҳош ҳама 100% ҳастанд. қоидаҳои оби суед мушкилӣ нест. дар рақамҳои 501 70 70 71 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари квартираро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Синода мебошад. марҳамат дӯстон, дар Зарнисор. Сехонага 53 квадратни метр мебошад. шеринар нафароне ки мақсад аз тарафҳои ноҳияи Сино квартира хабар бошед, квартираи коробка айни ҳол мебошад. нарша 235 000 сомон мега. дар 17 ошёна қарор дорад. доми мастер ок яъне ки мастер ок мегӯянд бексаво дӯстон. дар Зарнисор сехонага 53 квадратни метр дар 17 ошёна мебошад. дӯстони азиз, нарша 235 мега. лифташ ба харибин иншоалло ки мечаспонанд. дар рақамҳои охираш 50 ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак панҷумин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагӣ. срочна фурӯшӣ духонага 66 квадратни метр мебошад ки дар 9 ошёна қарор дорад. ремонтҳои замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин. нархи квартира 799 000 сомон мега. дар наздикиаш мактабу магазин, масҷид ҳама чиз дорад. лифтшам кор мекунад. оби свет мушкилӣ нест. марҳамат дӯстон, 66 квадратни метр ҳастай. дар рақамҳои 711 20 10 01 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари квартираро аз худи соҳибашон дастрас намоед. аз номи ютуби мо Арзон TJK салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марҳамат квартираи фурӯшӣ якхонага срочна 41 квадратни метр мебошад. дар 9 ошёна қарор дорад дар яъне ки адреспрош ноҳияи Шоҳмансур шаҳри Душанбе. нарша 340 таш мега. дӯстони азиз, марҳамат срочна фурӯшӣ гуфтесай. хоб нафароне ки якхонага дархост карда биден, дорои 41 квадратни метр мебошад. хона калони хушрӯ 340 та боз камтарак муомила дорад. дар рақамҳои 981 03 95 25 ба ҳамин рақамҳо ҳатман метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марҳамат квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. духонага срочна дар 14 ошёна мебошад. дӯстон, квартира ремонтҳои хубу замонавӣ кардагӣ, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. мақсад ягон расходи камбудӣ дигар надорад. 53 квадратни метр мебошад.
дар 14 ошона гуфтем нарша 490,000 сомониш мега, боз камтарак муомила дорад. дар масъалаи документош 100% қоидави ки мақсад ҳаста намайсиш обасуед мушкилӣ нест. дар 14 этаж нархиш 490 срошни фурӯшияй. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо маромад сехонага сӯрошна фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Маяковский будааст. Сехонага 55 квадратни метр мебошад. дар дуюм ошёна ҳастад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар дуюм ошёна. мақсад нафароне ки ҳастанд намехоҳанд ки ба лифту лесинса бираванд биёянд болота. мақсад якум дуюм кофта савошанд бо нархи дастрас. ина шевнар сехонага 55 квадрат дар дуюм ошёна. нархи хонара 590 мега. дар рақамҳои 93 151 76 06 рақамҳои тисел ватсап дастӣ кор мекунад. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, боз як дигар як хонагаи фурӯшӣ ёфтем ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино. як хонага доми 6 ошёна хона имрӯзамон қарор дорад гуфтааги ки дар яъне ки 6 ошёна. дӯстони азиз, ноҳияи Сино як хонага 29 квадратни метр мебошад. хоб дӯстони азиз, нархи хонара 269 таш мега маромад. нафароне ки як хонага дархост карда биданд бо нархи дастрас 269 дар ноҳияи Сино дар 6 ошёна мебошад. хоб дар рақамҳои 38 22 24 80 маромад ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастаи маромад боз як хонагаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага мақсад ки дарунашам калони хушобуда аст. 33 квадратни метр мебошад. дар якум этаж аст. шерунар нархи квартира 280 таш мега маромад сӯрошна пулдар курай. рақамҳои плюс 990 873 0233 хади ҳатман дар тамос боред. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ё квартираҳои фурӯшӣ барои реклама кардан дошта бошед, ҳатман дар ватсайи ман роӣ кунед реклама карда бо хости аъло. мақсад ки фурӯхта медиҳем. хонаҳои шуморо худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед.